саломатро намехоҳанд посух гуфт, сарҳо дар гиребон аст. касе сар бар наёрад кард посух гуфтану дидори ёронро. нигаҳ ҷуз пеши поро дид натавонад, ки раҳ торику лағзон аст. вагар даст аз муҳаббат сӯи кас ёзӣ, ба икроҳ оварад даст аз бағал берун, ки сармо сахт сӯзон аст. нафас каз гармгоҳи сина меояд бурун, абрӣ шавад торик, чу дидорӣ истад дар пеши чашмонат. нафас кин аст, пас дигар чӣ дорӣ чашм зи чашми дӯстони дур ё наздик. ҳаво бас ноҷавонмардона сард аст, эй дамат гарму сарат хуш бод. саломамро ту посухгӯй, дар бикшой. манам ман, меҳмони ҳар шабат лӯливаши мағмум. манам ман, санги типохӯрдаи ранҷур. чу он дашноми пасти офариниш, нағмаи ноҷур. на аз рӯмам, на аз зангам, ҳамон беранги берангам. биё бикшой дар, бикшой дилтангам. ҳарифо, мезбоно, меҳмони солу моҳат пушти дар чун мавҷ меларзад. тагарги нест, марги нест. садои гар шунидӣ суҳбати сармову дандон аст. ман имшаб омадастам вом бигзорам, ҳисобатро канори ҷом бигзорам. чӣ мегӯӣ, ки бегаҳ шуд, саҳар шуд, бомдод омад? фиребат медиҳад бар осмон, ин сурхии баъд аз саҳаргаҳ нест. ҳарифо, гӯши сармо бурдааст ин, ёдгори силии сарди зимистон аст. ва қандили сипҳри танг медон мурда ё зинда. ба тобути ситабри зулмат на тӯи марг андӯд пинҳон аст. ҳарифо, рӯчароғи бодаро бифрӯз, шаб бо рӯз яксон аст. саломатро намехоҳанд посух гуфт. ҳаво дилгир, дарҳо баста, сарҳо дар гиребон, дастҳо пинҳон. нафасҳо абр, дилҳо хаставу ғамгин. дарахтон искилитҳои булӯроҷин. замин дилмурда, сақфи осмон кӯтоҳ, ғуборолуда меҳру моҳ. зимистон аст, зимистон